чашма пӯшид коре кад ғалтона кӯдака пеши садусту душман сархам кад талаб кад кӯмака падар омад хостгор дар розигӣ дод туяни қай ҳама хирсандае фақат духтарак зиқай ҳамай кор рафтеста по плану веки дил сиёҳай дар ҳаёти навқадами ҳарон вақта иҷидоай пагай дигар рӯзи туя имрӯзи дар розигӣ дод сум ҳаст духтурдух се чор рӯза гаранти дод салону макияж фатаяру сахшрӯай духтарак зиқая неки имрӯз ханда зебиюай хушои чиндагӣ бӯи духи тани маҳин ҳама 100% неки пардаину мускандагӣ шабачаба 100 метр раҳ пеши арӯс мия пеши ояндашта байни душмана ҳамдӯст мия кентои шаҳр тайёрӣ дидестан пояндоз гиран очаи шаҳр тайёрӣ ки келина пешвоз гира пояндоз карнай да балханди чочала да падносай ҳама хирсанди дора да дили духтарак ҳаросай шаҳр расид кӯчаи арӯс да мошин мета сигнал и арӯси хандазеб мехоҳа бикна гирья шаҳаком натаи арӯс мебаранд ки то ки бараш галстук шароз кадеста кенташ шамарди бараш медроя хона духтарак мебина мемона шокда ки пеша шақати шамард бедак да як ҷога шамардаму бачае буд ки бурду шайхона живой музика ва страйк бад пагашта баҳона шамардамуе буд ки хатиш хокад якм бора шамардамуе буд ки ҳаёт шакати тупора ардаш нигоҳ доран якдигара ва ардаш ҳайронай шамарда дила бугум зиндагиш меша вайрона нагум пеши иш номардам бугум пеши уш номард ё ҳаёти духта месӯза ё ки ай братима шамард наметона туя давом дода духтар шохай да ҷош наметона салом дода шабачаба пеш қадам мемона ва шамард қафо арӯс барои гилгирӣ ҳатто даст намекунад дароз падар биё дооте духтарта бикиравон шаҳмард да лави дарай ба сари вайрон арӯс тарсида подружка када ба пеш монд як қадам овози шаҳмард биромад брат бес як дақиқа дасту почаи духтарак ларзонай ба гирья даромад шаҳмард нидаволи шабачара берун бировард ҳамаша подробно нақл кард неки бовар накард хиёл кард шӯхӣ кард эстай тарафи шаҳмард ханда кард ҳама ҳайронай чӣ гап чӣ гуфта нигаронан шаҳмард нахоста кор хабардор кунад дигарора овози баланд биромад ки арӯс рафтаяй ҳиш шабача давидак арӯса бардоштак рӯи дасташ ҳама ба дили гирьён нигоҳ доранд шаҳри арӯса ду ҷуфта да оғӯши ҳам дида дилат месӯза яке арӯс ба ҳиш омад наметона гап зада савол метан чӣ гап ши духта нишон мета шаҳмарда ҳама нигоҳ дора сини шаҳмард а шаҳмард хапай шабача ба сари вайронаи ҷошхез гуфт чӣ гапай ба ёд овард воқеаи 10 минут пеши дара находӣ кор ҳақиқат боша гуфта пӯшидара овоза наброя гуфта шабача ба калла гирифт зани мамешай гуфта дасти арӯса гирифта уҷа бидаги ёда шока найкори бача пеши иқа одамо мардаки кад шабача ки ҳами ҳолатда нахост шарманда шава духтар сараш надод бачаш мегирён накадаш берун ай дар фикр каду рӯзои хати чанд духтар бидан шава номуси чакас дастат фикр накад ояндаша меган кос ё ба навбатай шиддат ки навбата худат пок бош насиби духтари пок меша албатта и ҳаётай реальна сериали туркӣ нест дониста гирин сохтани як оила бозӣ нест да гузашта чизе кади да ояндат мебини ҳаёти касерам сухтирам ай тақдират мебини худат ба имон бош худаш миёя зани ба имон имрӯзам гузашта фикри фардоам бош доимо якиса просто ред нест гӯш ки мефаҳми мазмунша касера ба худат сазовор медонӣ ту пазмонша пеша як кора кадан фикр ки чӣ меша ахира шансте братмон бисӯза ҳар як ба хелиш диққати духтаре гашти имрӯз зани дига касай ӯ духтаре қати гаштаги имрӯз бари ту даростай ҳаёт чунинай бидон ду 15 меша якси шанс дата қисми ду ай номи мухлиси шонемсӣ